салом алейкум ба ҳама тамошобинон. ғарибачаи ошиқ қисми 2 пешкаш мо мешава. хотирасонтон мекунем ки мо як канали нави дига ки шудем, метавонем бидроед, подписаться кунед, лайк менюи хутона дар комментария бинависед. И канал фақат савол ҷавоб мешавад. Мо канал проверь свой мозг. Ва гуфтане ки бо группаи нав шудем, дар одноклассник ссилкаи группа ҳам, ссилкаи канали нав дар описанияи дар таги видео метавонед бидроед, подписаться кунед. Репи студентои ғариб ам интизор шуд, як дур зада мешава бародарои азиз. Шон МС ғарибачаи ошиқи армонӣ орзуҳо киҷо шид ниято, киҷо шид мақсад, киҷо шид нақшаҳои хирсандии туй. ғарибачаи ошиқ қичоқи кадагид ёдай бӯи мудмон машонда тираса поридам бархедо парвоз намозишон ба довозата нашнидам ба ҷис ромозебима овозат ба фата омадай ҳаёт ноумедам маиса ишқай даст мерава иса умри ҷавонам дурай те дурай ё чама дурай тоҷикистону ма омадам ки я иҷа мебарам фатаи туй табао чама келин ба хидма ҳаёти хубтар о ғариби лаънат бата лаънат ҳазор бор ай модар фарзанд гирифтӣ ай ошиқ гирифтӣ ёр о ғариби лаънат бата лаънати дунё бе дасту пом кади ёрзум ба пешам рафт рӯи ёб агар ғариб намебидам тарк намекардам ватана болои қасухтама паш намекард матана алло масозам шугр хидат чи хеле хуби бо ай мо хафа нашаве ки гинагор то қахити хоҳарам тира дӯст медошт партофтиш рафти россия брат бина ватана бо марака деста насият ма иҷа наёмам барои кайфу нашаковӣ ма иҷа наёмам брат барои наташаковӣ ма омам ки ба ҷои помбах чорни принсиш барам ма омам ки хоҳарта ранги принсиш барам чи мара хидма мефорид омадани мулки хина кор кардам да таги сармо ба як либоси тинак партофта хоби ширина саҳар барвақт хестан руфтани даҳани дари ким кадом християн иҷаи хоб хестан да дастархони ё чагинес батона тарки чойда успетка бихири хез ма омадам ки шашмо места мерам туй мегзаронам бахшиш дер кадам ва ғарибӣ осонес кидан рӯи кидат систинки гирго бисёрай ман намедонистам омадан ма яким борай яким борай ҳам охирон бор майли хате мара киштем ки ман мешам девона ман намехоми телефонам шикастан деволда айса набор кун номер алло салом очаҷон ма билет мегирам ҳамин ҳафта тоҷикистон идов гапгапи хидат доча идов хидат келинков кошки духтари ҳамсояра гуфтанда мегуфтам хоб ози кӯдак дошидай фарзандша ҳамнома мондай бечора ба меди машидай мара дӯст доштай гузашта гузашт майли чизе боша насиб да ин насиб бисёри ёра кадранги шона насиба билет дадруни паспорт такси ҳайки садавой хати бачо хайри хиш кунем бад аэропорт модар келина ёфтак румолак даронда килча пихчапоти кадраҳи бачашам мепойдак бача хайри хишка тарафи аэропорт ҳайкад регистратсия уже саши шофёра ҳадаакадак ай дига тараф шофёри маст бидак заруём вақти кам сабаб авария бача дар ғарибӣ ҷон дод шаҳбачаи армони орзу зери хок мебара очаша бигенҷомай шаҳини кафан кена пора занг занен ягонта фаҳмонен модари интизорша занг занен фаҳмонен аруси вақти сиёҳша биген тайёрӣ набина туй туи хинник меша и туй бе арусаша бача тоқа гур меша